Барои ин ҳунар сарҳад вуҷуд надорад. То охири ҳамин дами нафас бояд ҳунарманд дар пайи ҳамин ҷустуҷӯи ҳамин асарҳо бошад. Агар ҳунарманд дар як рӯз тақрибан 2 соат машғули ҳамин касб набошад, ӯ ҳунарманди хуб шуда наметавонад. Барои ин ҳунар яъне ки сарҳад надорад. То абад ин ҳунар бояд пешравӣ, яъне ки рӯз аз рӯз бояд сайқал диҳад. Пеш аз ҳама сабри бениҳоят бисёр доштанд. Соатҳо, ҳатто рӯзҳо дар болои як расм нишаста кор мекарданд, борҳо ислоҳ мекарданд. Ҳарчанд ки ва хубии кор дар ҳамин аст, ки дар эҷод фикри мустақили худро дорад ва мавҷуд будани фикри мустақил асосан роҳи ояндаи вайро муайян мекунад. Тӯли 4 сол зери дасти рассоми халқии Ҷумҳурии Тоҷикистон Сабзалӣ Шарипов ва инчунин муаллима Раҷабова Рухшона тамоми нозикиҳои ин касбро ба ман омӯзонданд ва сипас бо ташаббуси ғамхориҳои ҳукумат мана Донишкадаи давлатии санъати тасвир ва дизайни Тоҷикистон кушода шуд ва мо аввалин донишҷӯёне будем, ки ба ин даргоҳ қадами аввалини худро ранҷа намуда будем. Ва инчунин тӯли 5 соли дигар дар ин донишкада дар ихтисоси санъати муҷассамаӣ ва ороишӣ зери дасти устодони бузург Холуф Мизроб ва инчунин Нағзибек Носирбек ин ҳунарро боз ҳам сайқал додем ва бо тамоми мушкилиҳову бо тамоми манамин дастгириҳои устодон хушбахтона дар паҳлӯи онҳо ҳамчун омӯзгор кор ва фаъолият намуда истодем. Дунёи рассом ин ба андешаи ман дигар аст, яъне ки аз дигарон фарқкунанда аст. Ӯ ҳамеша дар ҷустуҷӯи табиатҳо аст. Чӣ хеле ки мо дар Тоҷикистон беҳад бисёр манзараҳои зебо дорем, мо ба он ҷоҳо рафта манзараҳои беҳтаринро интихоб намуда дар он ҷо тасвир менамоем. Аз табиат омӯзанд, аслан рассом худаш аз табиат ҳама чиро меомӯзад, ин беғонда рафта омӯзанд. Дар намоишҳои республикавӣ бисёртар иштирок кунанд. Касбе ки пеша кардӣ, бояд ҳамин касба бошӣ, дигар ягон кори дигар надорад. Ин фақат бояд дар дастат қалам бошад, рангу бур бошад, шишта кор кунӣ, дигар тамом. Баъд вай пешравӣ мешавад. Баъд вақте ки як бор ду бор ба хориҷа рафтӣ, намоишҳоро дар хориҷа кардӣ, баъд онҷо мешиносанд, шинохта мегиранд, ҳамин хел пешравӣ мешавад. Ҳар як коре ки рассом мекунад, кӯшиш мекунад, ки ҳамон характери онро ба ҳамон предмет ё ба ҳамон шахсе ки ӯ тасвир мекунад ҳаракат кунад, ки монандӣ ва характери онро нишон дода тавонад. Ва ин вобаста аз меҳнату талоши зиёди худи рассом мебошад. Агар рассом бештар кор кунад, бештар кор ва фаъолият намояд, аллакай худи рассомро аз ҳамон кораш мефаҳмем, ки аз ҳамон асарҳояш мефаҳмем, ки чӣ қадар меҳнату заҳмату талош намудааст. Барои ҳатто як манзараи оддитаринро кашидан чӣ қадар ҷустуҷӯ, барои чӣ қадар сабр дар кор аст. Интихоби рангҳо, ҷобаҷокунӣ, ки як асаре шавад, ки диданӣ қобили дидан дошта бошад. Барои ҳамин ана сабру тоқату дарки рангу зиндагӣ бисёр нақши зиёд мебозад дар интихоби рассом ва хушбахтона Худованд ҳама ин чизро ба Ҳасан Искандар додааст. Барои ин асарро офаридан сараввал мавзӯъро интихоб намудем ва баъдан дар кофтукобҳои вариантҳои майда низ машғул будем. Ва баъд аз оне ки мавзӯъ интихоб гардид, мо тарзи ҷобаҷогузории онҳоро, яъне ки бо сутунҳо чӣ хел ҷудо кардан ва ҳунармандонро чӣ гуна ҷобаҷо намудан ва ҳар як ҳунарманд ансамбли худро, яъне ки гурӯҳи худро дорад, яъне ки архитектурон байни архитектурон, рассомон миёни рассомон ва инчунин шоирон, ҳар яки онҳоро мо дар ҳамон лаҳзаҳои ҷойҳои худ гузоштем, яъне ки композитсияро аз ҳамон доираи композитсия мо берун набаромадем. Ҳатто устодони таҷрибадорон ба ҳайрат гузошт. Худи интихоби мавзӯъ ва ҷобаҷо кардани тасвирҳое ки дар ҳамин мавзӯъ интихоб шудааст. Ҳамаи паҳлӯҳои зиндагии ҷавонӣ хеле барҷаста бо тасвири рангҳо, бо интихоби ҷобаҷогузории рангҳо тасвир шудааст. Дар ҳангоми богузориам, ҳангоми корам худи ҳамин мавзӯъ, ман гуфтам ки устодони барҷастаи санъатро ҳам водор кард ки ба Ҳасан Искандар ҳамчун соҳибкасби оянда баҳо диҳад. Дар ин ҷо гурӯҳи рассомон ва инчунин худи ман низ дар ин ҷо машғули кори ҳамин тасвири симои духтар низ ҳастам ва дар ин ҷо низ ҳастам бо ҳайкалтарошон ки ҳар яке бо кори худ машғули ҳунари худ ҳастанд. Ва инчунин дар ин ҷо дида мешавад архитектурон, яъне ки меъморон, ки инҳо ҳама донишҷӯёни ҳамин донишкадаи санъати тасвир ва дизайн ҳастанд. Ва инчунин донишҷӯёне ки машғули суҳбат, яъне ки суҳбат аз ёддоштҳои рассомони гузаштани рассомони бузурги гузашти мо низ ҳамсуҳбати онҳо ҳастанд. Бисёр асари нағз. Албатта инҷа роҳбарашон бисёр меҳнат кардагӣ, чӣ меҳнат фаҳмонда додагӣ ва кардагӣ, барои ки дар инҷа дар вақте ки кори монументалӣ мекунӣ, қоидаву қонуни худашро дорад. Вақте ки ҳайкал метарошӣ, ва ҳам қоидаву қонуни худашро дорад. Вақте ки рассом китоб ороиш метиҳад, унам қоидааш дигар хел. Барои ҳамин беусто устодашон нишон додам, фаҳмонда додам Холуқ мизро ва фикрам беҳад асари нағз шудагӣ. Ҳамкурсҳоша кашидагӣ ва ё кашидаги одамо худашонро мешиносанд. Талабаҳое ки олам хонда истоданд дар институт худашонро мешиносанд, бо таъриф мекунанд ки ин маънаинаш ман. Асараш бисёр асари нағз шуд. Барои ҳамин мо бояд дар институт ҳамчун муаллим монандем ки аз уҳдаи кораш мебарад, бачаҳои дарс диҳад. Шахсан барои ман боиси хурсандист ки як шогирдон дар паҳлӯи устодони худашон кор карда истанд ва ҳамагӣ як сол аст ки ба кори омӯзгорӣ гаштааст. Санъаткор дар байни дигар санъаткорон, масалан махсусан кандакорон, дигар ҳастанд ки устоду шогирд тез ба кори омӯзгорӣ мегузаранд, аммо дар рассомӣ ин кори бениҳоят душвор аст, чунки дар интихоби ранг, дар интихоби ҷобаҷокунии мавзӯъ фикри мустақили рассом бисёр мавқеи махсус дорад. Масалан, мо мегирем аз ҳамин ранги зард, мегирем бо ранги кабуд тайёр мешавад як ранги сабз. Дар ҳолате ки масалан мо ранги сабз надорем дар он ҳолатҳо. Нигоҳи рассом ин фарқкунанда аст. Яъне ки рангҳоеро ки рассом мебинад, инро одами инсони оддӣ инро дарк карда наметавонад. Яъне ки рассом аз якчанд намуд рангҳо, яъне ки як шаш намуд рангҳо метавонад ки ҳазорҳо намуд рангҳоро ҷустуҷӯ кунаду дар рӯи матоъ гузорад. Рангҳоя ҳамун сюжет мегӯянд, ҳамун асар вобаста мекунад. Агар бигӯем ки ин дар ин ҷо батайл мегӯям, ҷангро нишон додааст. Спитамен лашкаркаш буд, барои ватанаш мубориза буд. Барои ҳамин дар ин ҷо рангҳои сурху зарду ҳамун рангҳое ки чӣ гӯям ҷанга лашкаркашию ҳамун ҷанга муҳорибая нишон медиҳад. Ҳамун рангҳо хоҳӣ нахоҳӣ зада мебаранд. Вақте ки рӯбардори асарҳоро асарҳои бузургонро рассомон донишҷӯён ба ҷо меоранд, ҳатто дар як ҷо таклиф мекунанд ки инҷа ин ранг беҳтар мешавад. Яъне вай ҳамун рангро дар шакли худ мебинад, ҳамун расмро. Аммо ҳар як кас офаридаи худашро дорад. Рангҳои хунук ва рангҳои гарм. Рангҳои хунук яъне ки дар ҷойҳое ки офтоб намерасанд, яъне дар ҷойҳое ки соягӣ ҳастанд, дар он ҷоҳо истифода бурда мешавад. Рангҳои гарм бошад, ин дар ҷойҳое ки офтобрас аст, яъне ки ҷойҳои равшанӣ. Таърихи асар офаридан умуман мушкил. Агар бигӯем, барои ки кадом аср ба чӣ хел буд, одамо чӣ хел мепӯшиданд, биноҳо чӣ хеле буданд, ҳама инро бояд рассом донад. Барои ҳамин рассом меорад, ҳама меомӯзад, китобҳое мехонад, варақ мезанад, мебинад, баъд меофарад. Ҳеҷ мумкин не ки дар вақти Александри Македониву Спитамен мо хонаҳои ҳозиразамон соз кунем. Тамоман дуруст намебиёд. Барои ҳамин рассом бояд бисёр хонад, донад. Ин асаре ки шумо дар ин ҷо менигаред бо номи Спитамен, яъне ки қаҳрамони таърихи мо аст. Аз ҳамин ҳисоб мо як мавзӯъро интихоб намудем, яъне ки қаҳрамони он шахси бузургро мо нишон диҳем. Ва қаҳрамон низ мо аллакай назар мекунем ки аз ҳамон бузургии қаҳрамонро мо аз он мефаҳмем. Қувваи бузургии асп мо характери ҳамин Спитаменро дарк карда метавонем. Ва Спитамен иборат буд аз лашкароне ки ӯ дошт, яъне ки лашкарони онҳо, яъне ки шамшерзанҳо ва инчунин дар он давра манораҳое ки онҳо доштанд, дар ин ҷо мо тасвир намудем. Расми Спитамен ҳар кас мумкин нафарони бисёре кашида шуданд, аммо ҳар як офаранда, ҳар як рассом Спитаменро аз диди худ мекушад. Вақте ки богузории Спитамени Ҳасан Искандар шуд, дар вай пеш аз ҳама дар симои, дар шакли вай анаму ғаюрию далерию нотарсию ҷасурии инсон тасаввур ёфтааст. Барои ҳамин ин расм дар байни ҳамин расмоне ки дар шогирдоне ки хатм карданд, яке аз ҷойҳои хеле мавқеи баландро ишғол кардааст. Аз як тараф, яъне ки сарлашкарон, мо ҳаракат кардем ки аз паҳлӯи он, яъне ки рамзи сулҳро низ ҷой гузорем. Чӣ хеле ки маълум аст ки дар он давраҳо низ рӯзҳое буданд ки рӯзҳои сулҳ буданд, ҷашн доштанд онҳо ва инчунин дар ин ҷо шоирон низ ҳастанд ва раққосон ҳастанд ки онҳо дар он давраҳо рақси табақ мегуфтанд, бо онҳо машғул ҳастанд бо рақсҳои доира ва табақ ва онҳо бештар гурӯҳ гурӯҳ, яъне ки як гурӯҳи ансамбл гӯем, онҳо рақс мекарданд. Ва инчунин духтароне ҳастанд ки дар даст кӯза ва дар лаган бо меваҳо низ, инчунин карнайнавозон ҳастанд ки ин як рӯзи ҷашн барои онҳо ва барои ҳамон шахси қаҳрамон онҳо чунин саҳнаҳо меофариданд. Ин гуфтем вай монументалӣ, характери монументалӣ ки дорад, ин хосиятҳои худашро дорад. Ин дар девор бояд шавад, ё дар интерьер, ё дар экстерьер. Ин аслан бояд дар интерьер шавад ва ин бояд рӯбай шавад, роспис мегӯям ба забони расомо. Ҳамина инъикос кардагӣ. Хай, афсӯс ки дар амал ина накардем. Шароит дар донишкада ҳозир мо маблағе надорем ки ҳар як асари кори дипломӣ ва талабаҳомона дар девор вай кардем. Ин бисёр маблағи калон талаб мекунад ва барои ҳамин мо дар коғаз ҳама ҳамино мекунему як қисмашро, як қисми хурдакакаша тайёр мекунад, барое ки бояд донад чӣ хел ина, барое ки технологияш бисёр вазбит, ина донистан дар кор. Аввал андова мекунӣ, баъд бояд се бор андова мекунӣ, бо бояд ранг меандозӣ, баъд аз болои бо нақша мегузаронӣ, баъд ҳама ина бо асар мекашӣ. Ин вайш бисёр мушкил. Барои ҳамин ҳозира вақт ма фақат коғаз ба кор кашодем, проект мегӯям, проектҳошо карда истодем, аммо дар амал олӣ накардаем. Ин асар сараввал бар алло бисёр оддӣ менамояд, лекин барои ин асар офаридан аввал китобхонаҳо, яъне ки аз китобхонаҳо мо нигоҳ мекунем ки дар он давра онҳо чӣ гуна либосҳо мепӯшиданд, яъне ки либосҳои онҳоро аз назар мегузаронем, яъне ки қувваи бузургӣ ва симои онҳоро, чӣ хел шакли онҳо, масалан бо ҳамон саллаву бо ҳамон либосҳое ки дар он давра сарбозон мепӯшиданд. Масалан, агар шумо фармед, фармоиш диҳед ки шумо ба дар бораи бигем Рӯдакӣ ягон асар офаранд, дар ягон асараш албатта онҷо дигар хел мешавад. Агар дар бораи ҷангу муҳориба бошад, рангаму композитсияшам ҳама чи дигар хел мешавад. Аз замон касе ки фармон медиҳад, аз ҳамон вобаста аст. Асар худаш чӣ хел мешавад, аз ҳамон ҷо мегирад. Рассом аз ҳамон ҷо мегирад. Рассом бояд тариха нақз донад. Чӣ хел пӯшок буд он вақт одамо, чӣ хел лашкаркашо чӣ мепӯшиданд ва ё чӣ мепӯшиданд, ҳама ҳаминро дар ҳамин ҷо нишон додагӣ. Рассомӣ ин як маҷмӯи чанд касбро дар худ мекунад. Барои ҳамин пеш аз ҳама сабру тоқат, дарки роҳу равиши зиндагӣ, дарки рангҳо ва тазодҳое ки дар зиндагӣ мешаванд, аз байни ин қадар маҷмӯи бисёри зиндагӣ интихоб карда ҷобаҷо кардани онҳо худаш аллакай як саъю кӯшиши бисёри интихобкунандаро талаб мекунад. Бисёр ҳолатҳое мешаванд ки кор бебарор анҷом меёбад. Боз ҳолатҳое мешаванд ки масалан кори як ҳафтаинаро метавонӣ дар як ё ду соат ба анҷом расонӣ. Ҳунар худ ҳамин аст. Ҳунар як чизе ҳаст ки барои фаҳмидани ин солҳои тӯлонӣ дар кор ва пеш аз ҳама меҳнати зиёдро талаб мекунад ва меҳнатҳои шабонарӯзӣ. Эҷодият як чизе аст ки вай маҷбурӣ намешавад. Барои ин худаш бояд кор кунад ҳар вақт, вақт ёбад, ҳеч не, як ду соат, як рӯз ба. Барои ки омӯзгорӣ ҳам душвор, аз саҳар дар ҳамин ҷо талабаҳо хети кор карданам душвор, одам хаста мешавад. Ва ҳаракат барби нигоҳ накарда ба ҳама ҳамин. Мо ҳама рассомое ки дар ҳамин ҷо дарс медиҳем, ҳамамон рафта бо дар хона як соат, ду соат кор мекунем. Барои ки агар кори эҷодӣ накунӣ, пешравӣ нест. Ин ҳунар бисёртар қадру қимати худро пайдо намуда истодааст ва инчунин талабгорони зиёд низ пайдо карда истодаанд. Ва хубтар мешуд ки донишҷӯён вақти худро Холӣ нагузошта, бештар ба осорхонаҳо рафта, асарҳои рассомонро аз назар гузаронанд ва дар он ҳолат метавонанд, ки рассомон харидорони худро ва инчунин мухлисони худро низ пайдо намоянд.